Салому алейкум ба ҳама дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоиб. Видеоролики имрӯза ҳам дӯстон дар бораи ҷинҳо аст. Ба касе ки ин видео интересна марҳамат тамошо мекунем ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. ин поездҳо дар стансияҳо намеистанд ва одам намегиранд ва агар касоне ки бихоҳанд ки ҳушёрӣ карда ба вагони инҳо паранд, ин поездҳо дар ҳамон ҷо гум мешаванд. ин поездҳо аз рӯи нақшаашон ҳаракат намекунанд. онҳо аз ҳеҷ ҷо пайдо мешаванд ва боз мисли пайдошудаашон гум мешаванд. ва баъзе аз одамон мегӯянд ки ин поездҳо аз он дунё ҳастанд ва дар ин дунё пайдо мешаванд ва боз ба дунёи худашон мераванд. бакал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед ва мо бошад ба шумо поездҳои ҷинҳоро нишон медиҳем. Рафтем. ин видео аз камераи роҳи оҳани Италия гирифта шудааст. як поезд бо ҳамаи пассажирҳояш ба даруни туннел медарояд ва дигар намебарояд. ва достонҳо мегӯянд ки ин поезд то ҳоло пайдо нашудааст ва гӯё ки ин поезди ҷинҳо бошад. одамҳо мегӯянд ки мо ин поездро бисёри вақт мебинем, аммо ба ин бовар кардан душвор аст. видеои навбатӣ дар метрои Китай ба навор гирифта шудааст. дар ин ҷо як поезд омад ки ӯро дида намешуд. фарояш гирён буд ва овози сигналаш мебаромад ва ҳамчунин вагонҳои ӯ пур аз туман буд ва гӯё ки ин поезд одамони худашро интизор буд ва баъд аз чанде ин поезд рафт, аммо ҳеҷ кас намедонад ки ин ба куҷо рафт. ва ин видеоро бошад яке аз блогерони амрикоӣ ба навор гирифт. биёед мебинем ки ин блогер дар камераи худ чӣ сабт кард. чӣ хеле ки дайстодем дар ҳаво инҷинҳо рафта истодаанд. ва дар ин видео як шахс, як марди бадахлоқро ба навор гирифта истодааст, аммо дар ин ҷо бинед ки чӣ мешавад ва фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед ки дар ин ҷо чӣ аст. ин видеоро як одаме ки дар роҳи оҳан кор мекард ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд ки ман чандин бор аст ки поезди призракоро мебинам ва ин дафъа ин шахс бо камераи худ ин поездро интизор мешавад ва ӯро ба навор мегирад. ва бо ҳамин видеои ки имрӯза ба анҷом расид дӯстон, ба кан ҳама подписатсия карда зангулачаро пахш намоед то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.